қуръакашии Лигаи Чемпионхо ба охир расид ва дастаҳои иштирокчӣ рақибони худро пайдо карданд. Ҳамагон дар интизори бозгашти мусобиқаи бузургтарини даставӣ ҳастанд, чунки ин мусобиқа бо формати наваш фарқкунанда мешавад. Дар ин навор мо каме равшанӣ дода оиди ду дастаи муддаии мусобиқа Реал Мадрид ва Манчестер Сити ва рақибони онҳо ҳарф хоҳем зад. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. бозиҳои чемпионатҳо дар Аврупо ба танаффусе рафт, вале моро бозиҳои мунтахабҳо интизор аст. шумо метавонед тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, дар аввалин ҳисобпуркунӣ то 8000 сомонӣ бонус бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. идеяи ташкили суперлига ба футболи Аврупо таъсири худро расонид. УЕФА шояд аз тарси аз даст додани шумораи тамошобинон ба хулосае омад ки шакли баргузории Лигаи Чемпионҳоро каме тағйир диҳад. ин формат дар марҳилаи умумӣ бозиҳои ҷолибро пешниҳод мекунад, ки марҳилаи гурӯҳиро иваз мекунад. тағйирот маҳз дар ҳамин марҳила ҷорӣ шуд. биёед зуд ва кӯтоҳ онро шарҳ хоҳем дод. Лигаи Чемпионҳо васеътар мешавад ва имсол шумораи дастаҳо то ба 36 адад зиёд карда мешаванд. акнун марҳилаи гурӯҳӣ вуҷуд надорад. ба ҷои он як ҷадвали умумии лига ташкил мешавад ки ҳамаи иштирокчиён ҷойгир мешаванд. ҳар даста дар ин марҳила 8 бозигӣ мегузаронад ва рақибонро бошад қуръакашӣ маълум мекунад. дастаҳо ба 4 сабад тақсим шуданд ки дурақибӣ аз ҳар як сабад қабул мекунанд. ки шудани рақибони дастаро бошад компютер муайян мекунад, зеро бо даст муайян кардани он вақти хело зиёдро мегирад. нуқтаи асосии ин аст ки бозиҳо як рақобатӣ мешаванд, на ин ки дуто мисли қабл. ҳар як даста 4 бозӣ дар сафар ва 4 бозии дигар дар хона муқобили дастаҳои гуногун доир мекунанд. маҳз аз ҳамин лиҳоз мо рақобатҳои ҷолибро бештар шоҳид хоҳем шуд. агар солҳои қабл ду фаворит ва аутсайдерон буданд, пас ин бор формати гуногунҷабҳа мешавад. акнун тасаввур кунед ки ҳама бозиҳо баргузор шуданду дастаҳо холҳои заруриро касб карданд, ки ба плей-офф мебарояд. система чунин аст ки дастаҳои аз 1 то 8 ҷойгир шуда мустақиман ба даври якҳаштниҳоӣ мебароянд. дастаҳои аз 9 то 24 ҷойгир шуда бошад, ба даври 16-ниҳоӣ меафтанд ва бояд барои давом додани мусобиқа аз санҷиш гузаранд. хулоса мавқеи даста дар ҷадвал ба қабули рақибони баъдӣ таъсир мерасонад, яъне ки чӣ қадар болотар, ҳамон қадар рақибони заиф меафтанд. афтидан ба Лигаи Аврупо қариб ки ғайриимкон шудааст. агар дастаи аз зинаи 24 поён ҷойгир шавад, он бо евроҷомҳо хайру хуш мекунад. оиди плей-офф инро ишора мекунем ки аз даври якҳаштниҳоӣ он тараф ҳамон формати қаблӣ амал мекунад. дубозигӣ, яъне дар хона ва сафар дар ҳар марҳила ва финал. акнун биёед ба ду дастаи аввал ва муддаии асосии мусобиқаи имсола менигарему сатҳи мушкилии рақибони онҳоро баҳо медиҳем. Реал, рақибонаш Боруссия Дортмунд, Ливерпул, Милан, Аталанта, Залцбург, Лил, Штутгарт, Брест. сатҳи мушкилияш бошад аз ҳама мушкил. Мадрид билохира Килиан Мбапперо соҳиб шуд. ин ба даста масъулияти бештарро вогузор мекунад. бо назардошти муваффақияти соли қабл дар Испания ва Лигаи Чемпионҳо аз дастаи Анчелоти баромади олиро интизоранд, то ин ки натиҷаҳои қаблиро такрор кунад ё треблро ба қайд гирад. бо доштани Винисиус, Мбаппе, Родриго ва Беллингем, Реал бояд дилхор рақибонро пора кунад, вале рафтани Крос, набудани Модрич дар ҳайати асосӣ шояд каме таъсири худро расонад. имро мо дар бозиҳои даври аввал шоҳид шудем. Реал аллакай дар ду бозиаш дар Ла Лига имтиёз аз даст дод. бо Боруссия, Милан, Залцбург ва Штутгарт мадридиҳо дар хона бозӣ мекунанд ки фаворити асосӣ хоҳанд буд, вале набояд ки ба рақибон бо чашми кам нигоҳ кард. Манчестер Сити, рақибон Интер, ПСЖ, Брюге, Ювентус, Фейнорд, Спортинг, Спарта ва Слован. сатҳи мушкилии бозиҳо бошад миёна. Манчестер имсол дар бозори тобистона чандон садо баланд накард. Савиёро баъди баромади олияш баргардонидаанд ва аз фурсат истифода бурда бозгашти гюндаганро ба қайд гирифтанд. ҳама чиз хуб аст, вале дастаро ҳамлагар Хулиан Алварес тарк кард. шояд соли охирро гузарониндани Гвардиола таъсири худро расонад, вале Сити ҳамон дастаи балансдошта ва қавии Аврупо боқӣ мемонад. ба ҳамин хотир мухлисони ин даста ҳам танҳо ғалаба дар Лигаи Чемпионҳоро интизор ҳастанд. бозиҳои Сити чандон сахту сангин намешаванд,
бале онҳо низ эҳтиёткорона имтиёз ҷамъ хоҳанд кард. ба ақидаи шумо имсол кадом даста метавонад дар Аврупо қаҳрамон шавад? ҳатман дар ин бобат фикру назари худро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷолиби дигарро интизор бошед, чунки оиди дигар дастаҳо низ ҳарф хоҳем зад. ҳатман обуна шуда моро пайгир бошед. хайр.